салому алейкум тамошобинони муҳтарам. ман ҷамшед ёров ҳастам. шумо дар барномаи онлайни ҳуқуқи ман ки дар ин маврид дар имрӯз мавзӯъ дар бораи фарзандхонӣ, яъне ки ба фарзандӣ қабул кардани кӯдак дар Тоҷикистон бахшида шудааст, иштирок доред ва ман дар чати ҳамимрӯза аллакай суроғаи стримро ба шумо пешниҳод кардам. агар шумо савол дошта бошед ёки ягон шарҳе дошта бошед дар ин бора, дар ин мавзӯъ, дар бораи мисол он таҷрибае ки шумо гузарондед ёки чӣ тавсияе доред ба шахсоне ки мехоҳанд ки фарзанд қабул кунанд, ягон фарзанди иловагӣ гиранд ёки аз бефарзандӣ ягон касро ба фарзандӣ қабул кунанд, тавсияҳои худро пешкаш кунед. ва дар ин ҷо мехостам ки аз аввал аз шумо пурсам ки оё овози ман меравад ба шумо, овози ман шунаву аст ёки не. касе ки тамошобин бошад, ҳоло агар овози маро шунавад, хоҳиш мекардам ки дар чат менавист ки овози ман ҳаст ё нест ва баъд ба мавзӯъ оғоз мекунем. ба ғайр аз ин саволҳое ки вобаста ба фарзандӣ қабул кардани кӯдак мо гап мезанем, якчанд саволҳои дигаре ки ба мо ирсол шуданд ба тариқи почтаву ба тариқи дигар расонаҳо, ҷавоби онҳоро низ мехоҳем диҳем. На фақат мавзӯъ дар бораи фарзандхонӣ меравад, балки дигар саволҳо бошад, метавонед ки шумо ба мо ирсол кунед. салому алейкум Лев ва Лаха. хеле хуб ки овози ман шунида мешавад. ва ҳоло хай мехостам ки оғоз кунам, чунки барнома ҳарчанде ки ҳам онлайнӣ бошад, онро баъдтар касе ки хоҳад тамошо мекунад ва дар бораи мавзӯи мо хабардор шавад. шикаре ки гуфтам, мавзӯи мо номаш чунин мебошад. шикаре ки шумо дар ин ҷо мебинед, чунин мавзӯи мо мебошад ва дар ин бора мо якчанд саволҳо ба мо омода буд. дар муддати тӯлонӣ саволҳо меомаданд ва зарур донистем ки ҳамин саволҳоро мо дар як ҷо ҷамъ карда як барномаи махсус вобаста ба он саволҳои маъмуле, саволҳое ки бисёр шахсон ба мо медиҳанд вобаста ба фарзандхонӣ, яъне ки ба фарзандӣ қабул кардани кӯдак, саволҳоро ба шумо пешкаш кунем бо ҷавобҳояшон. инак хай фарзандхонӣ чист? чиро фарзандхонӣ мегӯянд дар қонун? дар қонунро фарзандхонӣ меноманд, дар урфият дар мардум инро ба фарзандӣ қабул кардани ягон кӯдак меноманд. бисёр одамоне ҳастанд ки умуман фарзанд надоранд аз сабабҳои мисол саломатияшон. одамоне ҳастанд ки мехоҳанд ки кӯдаки иловагӣ гиранд. барои ин дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррароти муҳиме ҳаст, муқаррароти махсусе ҳаст ки вобаста ба он ҳамин муносибатҳо идора карда мешавад. яъне ки кӯдаке ки бепарастори падару модар мондааст, кӯдаке ки муҳтоҷи нигоҳубин ҳаст, ҳукумат, давлат онҳоро гирифта ба ягон оилаи дигар барои тарбият, барои рушди камоли онҳо месупорад ва вазифаҳои мушаххасро ба гардани онҳо равон мекунад. дар ин ҷо мегузарем ба якум саволе ки ба мо омадааст. ба мо савол омадааст ки мегӯем як бача ба фарзандӣ гирем, лекин мақомоти давлатӣ мега ки агар гирем хоҳаршам гирем. мо 3 духтар дорем, мода бача лозимае. мақомот дуруст мега ёки не? аз савол маълум аст ки ино фақат мехоҳанд писар гиранд, вале он писаре ки ба фарзандӣ гирифта мешавад, дар айни ҳол дар ин ҷо нависта шудагӣ нест ки он писар бо кӣ зиндагӣ мекунад. мисол дар хонаи падару модари худаш зиндагӣ мекунад ки онҳо камбағал ҳастанд, ёки дар ягон мақомоти давлатӣ зиндагонӣ мекунанд, давлат онҳоро нигоҳубинӣ мекунад. ва мегӯянд ки мо 3 духтар дорем, яъне ки ба мо писар лозим аст, мо мехоҳем фақат писарро гирем, вале ин писар боз хоҳар дорад. ва мақомот ба онҳо иҷозат медиҳанд ки агар хоҳед ки шумо ба фарзандӣ писарро гиред, бояд ҳатман ки хоҳари ӯро низ гиред. дар ин ҷо мақомот дуруст амал мекунад, чунки набояд бародар ва хоҳар аз якдигар ҷудо карда шавад. дар моддаи 125 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон мисол ҳамин хел оварда шудааст ки фарзандхондии бародарону хоҳарон аз ҷониби шахсони гуногун ба истиснои ҳолатҳое ки фарзандхонӣ ба манфиати кӯдак мебошад иҷозат дода намешавад. яъне ки шахсои гуногун иҷозат дода намешавад ки бародару хоҳарро
از هم جدا کرده گرفته به فرزندخوانی قبول کنند. اگر شما پسر رو گیرید، دختر رو یک اویله دیگر میگیرد. برای همین باید شما فکر کنید که یا هر دو رو گیرید یا که عموما یگانتای آنها رو نگیرید، یا که کوشش کنید کسی رو گیرید که وای خواهر نداشته باشد. در اینجا رفتار مقامات درست است. سوال دیگر چنین است: سود دلا رو چند میبیند؟ چون که ما میگیم تستر قطعی کودک رسیه رویم. چون این پرونده ها با ترتیبی مرافع مخصوص در سودهای جمهوری تاجیکستان بررسی کرده میشوند و در مدت 1 ماه باید حلنامه برآورده شود از طرف سود و در مدت 3 روزه که حلنامه برآورده شد و به قوه قانونی درآمد، باید که سود به مقامات ثبت حالت اسناد شهروندی، یعنی که به زکس نسخه حلنامه را روان میکند و در زکس شخصانی که کسی را به فرزندی قبول کردن، کودک را به فرزندی قبول کردن، میتوانند که در آنجا حجت گذاری کنند و تمام حجت ها را جابجا کنند. باید گفت که فقط سود حقوقی قبول کردن قراری به فرزندی قبول کردن کودک رو دارد. تمام یگان شخص دیگر، یگان مقامات دیگر این وکالت رو ندارد. فقط سودهای جمهوری تاجیکستان این رو میبینند. برای این شما باید عریضه به سود روان کنید که میخواهید که فلان پسر رو به فرزندی قبول کنید و حجت های لازمه را پیشنهاد کنید. در آنجا مثال درباره وضع سلامتی خود، درباره وضع مالیوی خود، درباره وضع منزلی خود، درباره درآمدهایتان، درباره خصلت‌های خودتان مثال معلوماتنامه‌ها جمع میکنید، از جای کار، از جای زیست جمع میکنید و همچنین حتما روزگی مقامات وصایت و پرستاری همون محل استقامت کودک نیز لازم است. چون این مقامات در همه اداره‌های حکومت دولتی در تاجیکستان وجود دارند و روزگی آنها نیز حتمی هست. در اینجا مقامات وصایت و پرستاری باید با منفیت حقوق کودک بینند که اگر منفیت کودک با این جوابگو هست، طلبکار هست، میتوانند به سود خلاصه خود را ارسال کنند و حتما هم آنها در سود اشتراک میکنند، هم شما اشتراک میکنید و هم نماینده پروکراتور اشتراک میکند. همه طرفه سنجیده میشود که آیا با فرزندی قبول کردن کودک با منفیت کودک هست یا نیست. بعد سود خلاصه خود را میتواند که در این مورد برآورد. کی میتواند که کودک را در جمهوری تاجیکستان با فرزندی قبول کند؟ قانون میگوید که فقط شهروندان جمهوری تاجیکستان میتوانند که کودکان در جمهوری تاجیکستان بوده رو، یعنی که شهروندان جمهوری تاجیکستان رو به فرزندی قبول کنند. یعنی که قانون درباره شخصان خارجی، درباره شخصانی که به شهروندی دارند سخن نمیراند. فقط شهروندان جمهوری تاجیکستان میتوانند که کودکان رو در تاجیکستان به فرزندی قبول کنند، ولی نه همه آنها. باید شخص جای زیستی معین داشته باشد، یعنی که بومش نباشد، در یک جای معین زندگی کند، یعنی که پرپیسکا داشته باشد. نمیتوانند شخصانی که هنگام فرزندخوانی برای صادر کردن جنایت‌های قصدانه داغ سودی دارند آنها فرزند قبول کنند. شخصانی که سود برای صادر کردن جنایت نسبت آنها یگان چاره مجبوری طبی پیشنهاد کرده است، یگان تعیین کرده است یگان چاره مجبوری طبی، یعنی که در مؤسسه‌های طبی باید تبابت گیرند بنابر کم عقلی‌شان، بنابر یگان کسری پسیخیکی داشتنشون. آنها این شخصان نیز نمیتوانند که یگان کس را به فرزندی قبول کنند. یا اینکه شخصی که از طرف سود، حتما از طرف سود غیر قابل عمل یا که عملش محدود اعتراف کرده شده است، یعنی که کم عقل می باشد، یگان کمبودی دارد، آنها نیز نمیتوانند که کودک رو در سودهای جمهوری تاجیکستان به فرزندی قبول کنند. همچنین اگر یکی از زن و شوهر، اگر اویلوی زن و شوهر خواهند فرزند رو قبول کنند و یکی از همین زن و شوهر نغز و سالم باشد و دویمش غیر قابل عمل باشد یا که قابلیت عملش محدود شده باشد به ترتیب سودی، نمیتوانند که یک در یک جایی یگان فرزند رو، یگان کودک رو به فرزندخوانی قبول کنند.
ҳамчунин албатта ки он шахсоне ки суд онҳоро аз ҳуқуқи падару модарӣ бинобар он ки ҳамин ҳуқуқҳои падару модариро риоя намекарданд, дағалӣ мекарданд ба фарзандони худ, ба ҳаёти онҳо таҷовуз мекарданд, ба саломатии онҳо таҷовуз мекарданд, нигаҳбонишон намекарданд, ба онҳо низ имконияти ба фарзандӣ қабул кардани ягон кӯдакро намедиҳанд. ба ғайр аз ин боз шахсоне ки аллакай ягон бор фарзандхонӣ қабул карданд, ба фарзандӣ ягон кӯдакро қабул карданд ва ба сабабҳое ки ба онҳо вобаста буд ин фарзандхонӣ аз тарафи мақомоти васояти парасторӣ ва аз тарафи суд бекор карда шуд, онҳо низ наметавонанд ки ягон кӯдакро ба фарзандӣ қабул кунанд. дар бораи фарқияти сину соли шахсе ки ба фарзандхонӣ кӯдакро қабул мекунад низ дар қонун сухан оварда шудааст ва дар ин ҷо оварда шудааст ки бояд фарқият байни он кӯдаке ки ба фарзандӣ қабул карда мешавад ба падару модаре ки қабул мекунанд аз 16 сол бояд кам набошад. дар ин ҷо қонун дар моддаи 128 айнан ҳамин гапро овардааст ва бояд дар ҳамин фосила нигоҳ дошта шавад. саволе ки дигаре ки ба мо омадааст чунин мебошад ки розигии падару модараш зарур аст ё ки не, яъне ки розигии падару модари кӯдаке ки ба фарзандӣ қабул карда мешавад зарур аст ё ин ки не. моддаи 129 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора муфассал гап мезанад ва мегӯяд ки барои фарзандхонии кӯдак розигии падару модар зарур аст. дар сурати агар фарзандхонии кӯдаку падару модари ноболиғ, яъне ки агар падару модар ноболиғ бошанд ва фарзанд таваллуд кунанд, розигии падару модаре ки ба синни 16 солагӣ нарасидааст, инчунин илова бар ин розигии падару модари худи онҳо ва ё ки мақомоти васоят ва парасторӣ шарт ва зарур аст. ҳамин розигӣ бояд дар аризаи тасдиқнамудаи идораи нотариалӣ ё ки ҳамон маъмурияти муассисае ки кӯдак дар он ҷо нигаҳ дошта мешавад қайд карда шавад ва ҳангоми мурофиаи судӣ бевосита ба суд пешниҳод карда мешавад. ҳамчунин мумкин аст ки бе розигӣ дар нотариус ё ки бе розигии хатии намояндаи мақомоти васоят ва парасторӣ кӯдак гирифта шавад, вақте ки ин падару модари ноболиғ ё ки падару модари болиғ ё ки намояндаи воситаи мақомоти васоят ва парасторӣ ин розигии худро ба таври шифоҳӣ дар суд медиҳанд. бояд гуфт ки дар бораи муқаррарот оиди ваколатномаҳо низ чунин қайд карда шудааст дар кодекси гражданӣ ки ваколатнома метавонад ки ба таври нотариалӣ тасдиқ шуда бошад, яъне ки дар назди нотариус бояд ҳатман ки ваколатнома нависта шуда бошад ва ин ваколатномаро нотариус тасдиқ кунад. ва яке аз роҳҳои дигари ваколатнома, онро шумо метавонед дар дигар мурофиаҳо истифода баред, ин додани ваколатномаи шифоҳӣ дар ҳузури суд дар рафти мурофиаи судӣ ҳаст, ки шахс хеста мегӯяд ки ман ваколатҳои худамро вобаста ба фалон кор ба ҳамин шахс медиҳам ва он шахс ин ваколатро ба гардан мегирад, розигӣ медиҳад. чунин ваколатнома ва чунин розигӣ ки дар мурофиаи судӣ дар ҳузури бевоситаи суд дода мешавад ба қувваи қонунӣ баробар аст ва дар протоколи мурофиаи судӣ он дарҷ карда мешавад. вале ҳолатҳое низ ҳаст ки бе розигии падару модар мумкин аст ки фарзандро ба фарзандӣ диҳанд. яъне ки агар дар бораи суроғаи падару модар ягон маълумот набошад ё ин ки аз тарафи суд онҳо бедарак ғоиб шуда эътироф шуда бошанд, яъне ки баромада рафтан ягон ҷо дигар муддати зиёда аз 1 сол дар бораи онҳо ягон маълумот нест, ягон хату хабар нест ва касе намедонад ки онҳо зинда ҳастанд, мурда ҳастанд, дар куҷо будубош доранд. ё ки агар суд ин падару модарро ғайри қобили амал эътироф карда бошад, дар ин маврид низ аз тарафи суд, аз тарафи мақомоти давлатӣ розигии чунин падару модар барои фарзандхонӣ қабул кардани кӯдаки онҳо аз тарафи дигар кас ягон иҷозат лозим нест. ҳамчунин агар падару модар аз ҳуқуқи падару модарӣ маҳрум карда шуда бошанд, низ розигии онҳо низ дар ин маврид супорида гирифта намешавад ва муқаррароти охирон он аст ки агар падару модар зинда бошанд, агар ҷои буду боши падару модар ё ин ки яке аз онҳо
معین باشد ولی به سبب‌های عذرناک به یگان اساس که اون رو البته که این سبب‌ها رو در سود می‌بینند محاکمه می‌کنند. اگر سود اون رو اساسناک دارد ممکن است که آدمی که زیاده از 6 ماه با کودک یک جای زندگی نمی‌کند و از تربیت و تأمینات او سرکشی می‌کند برخواست می‌توانند که حتی روزگی او رو نگرفته فرزندی او رو برای تربیت برای رشد کامل او با یک شخص دیگر به فرزندخوانی دهند. همچنین در اینجا البته که روزگی حتمی مقامات وصایت و پرستاری ضرور است. سوال دیگر آن بود که آیا فکر کودک رو میپرسند درباره فرزندخوانی قبول کردنش یا که نه؟ آیا میپرسند که این کودک راضی هست که در عائله فلان آدم زندگانی کند؟ آیا کودک حقوق انتخاب کردنی با کی زندگی کردن رو دارد یا اینکه نه؟ ماده 132 کودکس عائله جمهوری تاجیکستان درباره این چنین میگوید که برای فرزندخوانی نمودن کودکی که الکی به سن 10 سالگی رسیده است حتما فهمیدن فکر او لازم است. این فکر او رو سود گوش میکند ولی ببینید که فهمیدن فکر او رو گپ میزند. یعنی که قانونگذار نگفته است که فکر کودک یک نقطه خاتموی هست. فکر کودک رو سود گوش میکند با نظر داشتی تمام وجه و دلیل های آورده شده چه از طرف وصایت مقامات و پرستاری چه از طرف شخصی که اون رو قبول میکند با نظر داشتی همون معلومات نامه هایی که جمع شده است با نظر داشتی دلیل های جمع شده سود بعد یک خلاصه خود رو میبرد. اگر کودک تو دادن عریضه درباره فرزندخوان شدنش در عائله شخصی او رو به فرزندخوانی گیرنده زندگی کرده او رو یا پدر یا مادر خود حساب کند یعنی که از کودکیش از خوردیش در آنجا زندگی کند در این مورد روزگی این کودک پرسیده نمی شود. یعنی روزگی فقط همون کودک پرسیده می شود که از سن 10 ساله بالا است. از سن 10 ساله پایان پرسیده نمی شود ولی اگر کودک از 10 ساله بالا باشد و از کودکی از خوردی در آن عائله زندگی کند و آن شخصان رو پدر و مادر خود اعتراف کند در این مورد روزگی او پرسیده نمی شود. اینک میگذاریم به یک سوال دیگر. سوال چنین است که میتونیم به روزگی شوهرم کودک رو به فرزندی قبول کنم؟ میتونم به روزگی شوهرم کودک رو به فرزندی قبول کنم؟ شوهرم راضی نیست. قانونگذار چنین مقرر کرده است که هنگام کودک رو به فرزندخوانی قبول کردن از طرف یکی از همسران اگر کودک رو زن و شوهر یک جایه به فرزندخوانی قبول نکنند روزگی همسر دیگر ضرور است. یعنی که در اینجا شما یگان راه ندارید حتما باید هر دوی شما باید فرزند رو قبول کنید چون که روزگی هر دو زن و شوهر لازم است. اگر حتی یکی از شما فرزند رو قبول کنید و طرف دیگر که راضی نباشد مقامات وصایت و پرستاری سود عریضه شما رو قبول نمیکنند و فرزند رو برای تربیت و شما نمیدهند. ولی اگر شما زن و شوهر باشید در عقد نکاحی دولتی باشید ولی زیاده از 1 سال یک جای زندگی نکنید یا که جای زیستی اون همسرتون معلوم نباشه یعنی که عموما گویا عائله وجود نداشته باشد با مفهوم عمومی با معنای عمومیش در این مورد از طرف سود قرار برآورده می شود که روزگی همسری رسمی شما پرسیده نمی شود. درباره آنه که آیا ضرور است که نام پدر و یا که نسب کودک رو عوض کنیم این خواهش خودی فرزندخوان کننده است. یعنی که خواهش همان شخصانه می باشد که فرزند رو به کودک رو به فرزندی قبول میکنه. شما میتونید که نام او رو علیش کنید نام پدرش رو علیش کنید یعنی که نام خودتون رو نویسید نسب کودک رو علیش کنید. برای این حتما شما در پیشکی در مرافع سودی گپ میزنید تا اینکه در قرار سودی این درج گردیده باشد چون که چون که در اول برنامه گفتیم در مدت 3 روزی پس از قبول قرار و به قوه قانونی در اومدن قرار سودی عاید فرزندخوانی این قرار به مقامات زکس ارسال کرده می شود و طبق همون قرار مقامات زکس می تواند که نام نسب کودک رو عوض کند نام نسب شما را در آنجا ضرورت تغییرات ضرورت علاوه کند. ولی درباره محل تولد کودک در اینجا کمتر
фарқият ҳаст ва ба ин ҳам боз як саволи дигар ба мо омадааст ки он чунин мебошад. ба ғайр аз ном фамилия дар метриска мешавад ки соли таваллуд ва маҳалли таваллуди кӯдакамро дигар кунам. баъзеҳо бале чунин мекунанд ки ҳам соли таваллуди кӯдакашонро дигар карданӣ мехоҳанд ва маҳалли таваллуди фарзандашро дигар карданӣ мехоҳанд бо сабабҳои ба худашон маълум, ба сабабҳое ки дар оянда мисол ягон зарба ё ки зарбаи психологӣ ба кӯдак нарасад. барои оне ки сирри онҳо фош нашавад, мехоҳанд ки санаи маҳалли таваллуди кӯдак ё ки санаи соли таваллуди кӯдакашонро тағйир диҳанд. дар ин ҷо қонун мегӯяд ки тағйир додани санаи таваллуди кӯдак танҳо дар сурати фарзандхонд кардани кӯдаки навзод ва ба муддати на зиёда аз 3 моҳ иҷозат дода мешавад. яъне ки агар кӯдаки навзод бошад, яъне то 1 сола, мумкин аст ки санаи таваллуди ӯро иваз кунед, вале ки фарқият набояд аз 3 моҳ зиёд бошад. кам ё зиёд кардан дар ин ҷо қонун нагуфтааст, метавонед санаи таваллудро кам кунед ё ки боло кунед, вале муҳлати на зиёда аз 3 сол, 3 моҳ. оид ба тағйир додани сана ва маҳалли таваллуди кӯдаки фарзандхоншуда дар ҳалнома дар бораи фарзандхондани кӯдак бояд зикр карда шавад. чӣ хеле ки гуфтам, бояд чунин дар қарор чунин талабот зикр карда шавад, чунки суд бояд ин қарорро мебинаду ва тибқи он қарор бояд ҳалномаи худро қабул кунад. шумо низ метавонед ки дар метрискаи ин фарзандатон, фарзанди нав қабул кардаатон, ному насаби худро ҳамчун падар ё модар дар он ҷо тағйир диҳед, номи худатонро нависед ва дар оянда тамоми ҳуқуқ ва уҳдадориҳое ки пайдо мешаванд тибқи ҳамин қонун, тибқи кодекси оила, тибқи ҳамин қарори судӣ вобаста ба муносибатҳои шумо ва фарзанди нав қабул кардаи шумо ба вуҷуд меоянд. модда 137 кодекси оила дар бораи он мегӯяд ки кӯдакони фарзандхоншуда ва авлоди онҳо нисбат ба фарзандхондагон ва хешовандонаш ва хешовандони онҳо як ҳуқуқ ва уҳдадориҳои молу мулкӣ ва ғайримолумулкии шахсӣ ба ҳамаи хештавори онҳо баробар карда мешавад. яъне ки аллакай ва ягон фарқият аз он фарзанди биологии шумо, фарзанде ки пеш аз ин доштем надорад, тамоми ҳуқуқ ва уҳдадориҳои шахсро ҳамчун фарзанд нисбат ба падару модараш баъд аз қарори судӣ баровардан пайдо мекунад. ягон мушкилӣ дар ин ҷо нест, ягон фарқият оиди он ки ин шахс фарзанди биологии шумо нест ва ин шахс ҳамчун фарзандхон шуда ба оилаи шумо омадааст. дар оянда дар мавриди тақсим кардани амвол, дар мавриди пардохти алимент барои падару модари корношоям ё ин ки дар бораи пардохт кардани алимент ба худи ҳамин фарзандхон шуда ягон тағйирот нисбат ба фарзанди худ нест, яъне ки ҳамаи фарзандон аллакай баробар карда мешаванд. ва яке аз саволҳо ба мо омада чунин мебошад ки набераамро ба фарзандхонӣ қабул кардаанд, ҳоло падару модари наваш ба ман иҷозати вохӯрӣ бо набераамро намедиҳанд, чӣ кор кунам? дар ин маврид шумо бояд ҳатман ба мақомоти васоят ва парасторӣ якум муроҷиат кунед. агар онҳо низ ягон чора наандешанд, метавонед ки ба суд барои барқарор кардан ё ин ки барои бартараф кардани монеа барои муошират бо хештавори худатон муроҷиат кунед ва инро кодекси моддаи 67 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанад, чунки дар он ҷо гуфта шудааст ки ҳуқуқи падару модари фавтида бо набераш ҳаст, яъне ҳуқуқи бобо ва биби бо аёдат ва вохӯрӣ дар тарбия иштирок кардани наберашон вуҷуд дорад. дар ин маврид албатта ки чунин ҳолат, яъне ки вохӯрӣ кардани шумо ҳатман ин чунин амалҳо бояд дар қарори судӣ дарҷ гардида бошанд. вақте ки набераи шуморо ба фарзандӣ қабул кардан, шумо ҳатман бояд дар мурофиаи судӣ иштирок мекардед ва оиди оне ки хоҳиш доред ки дар оянда бо
фарзандатон бо фарзанди фарзандатон бонабераатон вохӯрӣ кунед, ӯро хабар гиред, бояд дарҷ мекунед ва ин нуқта бояд дар қарори судӣ ифода меёбад. ва яке аз саволҳои охирон дар ин маврид, дар ин мавзӯъ чунин мебошад, ки савол омадааст, ки нагуфтааст ки ин гапро гуфтааст, ва савол чунин аст: сиратонро фош мекунам гуфта аз мо пул талаб доранд. Писарамон аллакай 15 сола шудааст. Метарсем ки огоҳ шавад, ки мо падару модари аслии ӯ нестем. Ягон кор мекунад ё аз хона мегурезад. Чӣ кор метавонем кунем? албатта дар ин маврид, дар мавриди нигоҳ доштани сирри фарзандхонӣ, ҳам дар кодекси оила ва ҳам дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст ва яке аз сиррҳои давлатӣ ҳисоб мешавад. Дар бораи ин сиррҳо, дар бораи қонун, дар бораи сирри давлатӣ низ оварда шудааст, ки тибқи вайрон кардани муқаррароти қонунҳои мазкур ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида метавонад. Мисол, дар кодекси ҷиноятӣ моддаҳои 172 ва 173 мавҷуд мебошанд, ки дар он ҷавобгарии ҷиноятиро барои писархондии ғайриқонунӣ ва дар модда 173 дар бораи ифшои сирри писархондӣ гуфта гузаштааст. ва ҷавобгарӣ дар он ҷо аз ҳама вазбинаш ба корҳои ислоҳӣ ба муддати то 1 сол, ҷарима аз 300 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобо, яъне ки 300-ро зарби 60 кунед ва то 500, яъне ки 500-ро зарби 60 кунед, ҳамин қадар сомонӣ ҷарима аст агар касе сирри писархондиро ифшо кунад. ин амали ҷиноятӣ ҳисоб карда мешавад ва касе ки ба шумо чунин пул талаб мекунад, яъне тамаҷҷӯҳӣ мекунад, шумо бояд нисбати ин одам ба милитсияи маҳалли зистатон ариза пешниҳод кунед, одам боздошт карда шавад ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бояд кашида шавад. албатта ки ин корҳо аз рӯи ғараз мешаванд ва қонун ҳам модда 173 дар бораи он мегӯяд, ки аз рӯи ғараз бошад агар ин кор анҷом дода шавад аз тарафи дигар шахсон ва ё ин ки аз тарафи судяе ки қарорро баровардааст ин сирр фош карда шавад, аз тарафи намояндаи мақомоти васоят ва парасторӣ агар ин сирр фош карда шавад, мумкин аст ки парванда нисбати онҳо оғоз карда шавад. барои ҳамин ба шумо зарур аст, ки ҳатман ба ҳамон милитсияи маҳалли зисти худ муроҷиат кунед ва дар бораи ин амали ношоями он шахс гуфта гузаред, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад. ин буд он саволҳои умумие, ки ба мо дода шуда буданд вобаста ба васоят ва парасторӣ, вобаста ба гирифтани кӯдак аз тарафи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба ин саволҳо мо ҷавоб додем. ҳоло мехостем гузарем ба якчанд саволи дигаре, ки ба мо аз дигар расонаҳо, аз дигар воситаҳои алоқавӣ омадааст. яке аз саволҳои чунин мебошад, ки оё ман метавонам ки қарзамро ба тариқи судӣ аз қарзгиранда ситонам? албатта метавонед. барои ин кор шумо бояд ариза пешниҳод кунед ба суд бо нишон додани ҳамон далелҳои худ, ки шахс аз шумо маблағ гирифтааст, қарздор аст ва суд ҳатман бояд қарори худро барорад. агар суд қарори худро мебарад ва ин қарори суд ба иҷрочӣ меравад, ба иҷрочии суд ворид мешавад, барои иҷро кардани он варақаи иҷро пайдо карда мешавад ва аз даромадҳои он шахс, аз моликияти он шахс мумкин аст, ки иҷрочии суд маблағи шуморо ситонида қарзро ба шумо пардохт кунад. саволи дигар вобаста ба амнистия аст, ба амнистияи тиллоӣ. хеле ки шумо он тамошобинон, он подписчикҳои мунтазами мо ки медонанд, мо ба қарибӣ 3 барнома дар бораи авфи тиллоӣ, дар бораи авфи умум гуфта гузаштем. дар 3 қисмат ин масъаларо ҳал кардем, гузаштем, дидем, фаҳмондем ба шумо, ба саволҳои дигарам ҷавоб додем ва вобаста ба ин бисёр саволҳо омаданд. ба чанд саволи он
мо ҷавоб додем ва ҳоло як саволе ба мо омадааст ки мо ба таври хаттӣ ҷавоб надодем, вале мехостем ки ин саволро имрӯз ба тариқи онлайнӣ ҷавоб диҳем. савол чунин аст ки як дӯсти мо бо моддаи 200 қисми 2 доғи судӣ дорад. соли 2019 дар Авф озод шуда буд. айни ҳол дар СИЗО қарор дорад бо моддаи 200 қисми 1. оё метавонад бе ягон мушкилӣ озод шавад? чӣ кор кардан лозим? модараш хоҳиш кард ки ба шумо савол нависам. албатта ки ба ин шахс мо ба таври хаттӣ ҷавобашро боз ирсол мекунем ва дар ин ҷо мехостам дар бораи ин ашхос гап занам, дар бораи ҳамин ҳолате ки ин шахс дучор шудааст. хеле ки мебинем ин одам 2019 сол дар асоси авфи умум озод карда шудааст ва ҳоло доғи судӣ дорад ва маъмулан дар ҳамаи авфҳое ки гузашта буд ва ман фикр мекунам ки дар авфи навбатӣ ҳам дар авфи тиллоӣ ки ба қарибӣ бояд қабул карда шавад ин муқаррарот оварда мешавад, яъне муқаррароти он ки шахсе ки доғи судӣ дораду ба як бор аллакай авф шуда буд ва боз ҷиноят содир кард, авф карда намешавад. ва ҷавоб ба ин шахс чунин мебошад ки ба фикри мо авф карда намешавад. вале як чизро набояд фаромӯш кард ки мақомоти қудратӣ, мақомоти давлатии Тоҷикистон ба мо, ба тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар расонаҳо иттилоъ доданд ки дар авфи тиллоӣ тақрибан аз 20 то 30 ҳазор нафар озод карда мешаванд, ё ин ки нисбати онҳо авф татбиқ карда мешавад, вале дар Тоҷикистон чунин шумораи зиёди маҳбусон нестанд ва яке аз мушкилиҳои 20-25 30 ҳазор одамро ёфтан дар Тоҷикистон вуҷуд дорад ва шояд ки дар авфи тиллоӣ дар ҳамин авф ягон тағйирот ва илова нисбат ба дигар хел авфҳо ворид карда шуда шаваду ин фарзанди шумо ва бародари шумо, дӯсти шумо ба таври истисноӣ аз ҷавобгарӣ озод карда шавад. ё ин ки мумкин аст ки нисбати ӯ ягон ҷазои сабуктар новобаста аз маҳрумият аз озодӣ, яъне ягон корҳои ислоҳӣ татбиқ карда шавад. ин буд дӯстон он савол ва ин буд он саволҳое ки шумо ба мо вобаста ба васоят ва парасторӣ ирсол намудед. мо ба онҳо кӯшиш кардем ҷавоб диҳем. чӣ хеле ки гуфтем онҳоро мо дар маҷмӯъ дар як барнома ҷамъ кардему дар ин ҷо ҷамъ оварда ҷавоб додем. ҳамчунин бо ду саволе ки ба мо омада буд ҷавоб додем. агар шумо ягон савол дошта бошед, метавонед ки айни ҳол ба мо пешниҳод кунед. агар шумо хоҳед ки дар барнома иштирок кунед, марҳамат бо ҳамин он силкае ки ман равон кардам ҳоло метавонед ки даромада дар бораи таҷрибаи худ дар ин бора, дар бораи дилхоҳ чизе ки мехоҳед вобаста ба ҳуқуқ бошад, агар гап занед, мо онро гӯш мекунем. агар савол надошта бошед, дар ин ҷо дар айни ҳол шумо метавонед ки дар комментарияҳо баъд аз тамошо кардани ин видео дар комментарияҳо нависед, ҳатман мо ба онҳо ҷавоб хоҳем дод. инҷа ба мо салом равона кардастанд ҳам Шӯҳрат Низомов, ҳам Лев Аллаха, Нангу Номус куҷост тоҷик. инҳо ба ҳамаи шумо салом. ман он чизе ки шумо менависед мебинам. хеле ҳам хушҳол ҳастам ки шумо иштирок кардед, хушҳол ҳастам ки шумо барномаи моро тамошо мекунед. ва дар ин ҷо мехостам ки ба барнома хотима бахшем, чунки савол нест. барои ҳамин як бори дигар ман дар охир ба шумо тамошобинони муҳтарам рақамҳои имо, Viber, WhatsApp ва Telegramро равон мекунам. бо ҳамин рақамҳои мо, яъне ки +48 514 24 34 22 агар шумо савол дошта бошед, метавонед дилхоҳ вақт нависед, мо вақт ёфтем ба онҳо ҷавоб медиҳем. баъзеҳо занг мезананд ва мо серкор ҳастем, наметавонем онро бардошта. шумо метавонед ё хатӣ нависед, ё ин ки ба таври русҳо мегӯянд галасавой саволатонро равон кунед, мо ба онҳо ҳатман ҷавоб хоҳем дод. ин буд барномаи мо дар бораи масъалаи ҳуқуқӣ ва фарзандӣ қабул кардани кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон.
خوش آمدید دوستان عزیز. یک بار دیگر تشکر برای اشتراکتان. با شما من بودم، جمشید یارو.